Ассалому алайкум, бародарои дурай ватан, подписчикои Ирланд Сити, хуш омаден як бор дигар дар канали мо. Мо имрӯз хати бародарам сафар дорем Бриҷа, Москва билет гирифтагием ба дараҷаи барф задаи сае ки ина ягон танаст ҳамин барфае ки ба че низону барфа задагия. Хати бародарам Москва рафтистам. Бародар, барои ғарибачиҳо чӣ гуфтанӣ? Салому алайкум, бачаҳои дурай ватан. Насиб карда бошад бародаро. Имрӯз мо баҳри шумо рафта истодаем. Хати бародарам. Ҳамин бародара дастгирӣ кунен, лайк, подписчика зер кунед. Бародаро, шумо чӣ гуфтанӣ? Дар ҳаққи мо ғарибачиҳо, дар ҳаққи мо дуогӯй бошед ки соҳу саломат иншоаллоҳ барем ки Москва ба сари баланд кор карда гардем. Ғарибо ба пеш, шарои нат дад кунед рафтесам. Ғарибачаҳо ба пеш, дад кунед, омадем.